салом алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Манучер Маҳкамов ва Малоҳат Назар Шозода. Салом. бо зидди кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд идома дорад. Дар рӯзи сеюми сафар пешвои миллат дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд чанд иншооти наву замонавиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Аз ҷумла дар рӯзи таҷлил аз 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ пешвои миллат дар маркази шаҳри Хуҷанд ду корхонаи нави саноатӣ, ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Тоҷ ва лидерро ки ҳарду дар як бино ҷойгир аст ба истифода доданд. 9 сентябр дар рӯзи таҷлил аз 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ду корхонаи нави саноатӣ, ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Тоҷ ва лидерро ки ҳарду дар як бино ҷойгир аст мавриди истифода қарор доданд. Корхонаҳои дузандагӣ дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ ва амалисозии ҳадафи чороми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар бунёд шуда дар он 900 нафар дар ду баст ба кор таъмин гардиданд. дар ин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо фаъолияти корхонаи тозабунёди Ситораи Тоҷ шинос шуданд. дар корхонаи мазкур барои духти сару либоси махсус ва ягонаи корӣ 360 мошинаи дузандагӣ ворид ва насб карда шуда, дар он 350 нафар занону духтарони хонашин дар як баст пас аз омӯзиши нозукиҳои ин ҳунар соҳиби кор шуданд. корхонаи Ситораи Тоҷ бо ҷалби сармояи хориҷӣ бо сифати баланду ҷавобгӯи талаботи меъморӣ сохта шуда дар як сол имкон дорад ки то 120 000 маҷмӯъ сару либоси махсус ва ягонаи корӣ ва зиёда аз 1 миллион сару либоси трикотажиро дар асоси дархост омода намуда ба бозор пешниҳод намояд. Я хочу выразить особую благодарность уважаемому лидеру нации, президенту Республики Таджикистан Эмомалӣ Раҳмон за поддержку и за помощь к запуску швейного производства. Для меня большая честь поздравить всех с 33-й годовщиной независимости Республики Таджикистан. И я очень рад, что данная годовщина совпадает с днем открытия нашей швейной фабрики. На сегодняшний момент на швейном производстве у нас работает 358 человек, из них 318 швей. Мы отшиваем на нашем японском оборудовании трикотажный ассортимент, тканевой ассортимент. До конца года мы планируем довести численность наших сотрудников до 960 человек. Из них 720 будет швей. У нас достойная заработная плата, стабильная работа. У нас отличные условия созданы для наших людей. дар коргоҳҳои буррандагӣ ва дузандагӣ маҳсулоти тайёр бо истифода аз матоъҳои хушсифати ватаниву хориҷӣ то сатҳи ниҳоӣ омода шуда бо шаклу тарҳи муосир ба харидорон дастрас мегардад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо раванди истеҳсолот иқдоми сармоягузорро намунаи хуби ҳамкорӣ бо сармоягузорони хориҷӣ дар соҳаи саноат арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки бо шарофати дастгирии давлатии соҳибкории хурду миёна намояндагони бахши хусусӣ метавонанд минбаъд низ чунин корхонаҳои муосирро бунёд ва ҳаҷми маҳсулоти ивазкунандаи воридотро дучанд гардонанд. либоси истеҳсолгардидаи корхонаи моро коргарон ва мутахассисони касбҳои гуногун истифода мебаранд. барои мо муҳим аст ки муҳофизати дуруст ва роҳати коргарро таъмин намоем. имрӯз мо аз қудуми мубораки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле миннатпазирем ки ҳамин қадар занҳоро ба худ бо кор таъмин карданд. аз номи занҳои коргоҳ ки соҳиби ҷои корӣ гардиданд миннатдории худро баён мекунем. муассиси корхона нақша дорад ки дар оянда вобаста ба талаботи маҳсулот шумораи ҷойҳои корӣ ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро 2-3 баробар зиёд намояд. ман аввало сипосгузории худамро ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. бо кушодашавии сехи Ситораи Тоҷ мо ҷавондухтарон ва занҳо соҳиби ҷойи кор ва маоши доимӣ гардидем. сарвари давлат дар ин ҷо ҳамзамон бо раванди фаъолияти корхонаи дигари тозабунёд ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди лидер ки дар шафати корхонаи Ситораи Тоҷ ҷойгир аст шинос шуданд. корхонаи мазкур дар асоси талаботи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсоли шимҳои маъруфи ҷинсро бо бренди ҷадид ба роҳ мондааст ки 99% таркиби матои он аз пахта аст.
азбаски шимҳои ҷинс ва дигар либосҳои пахтагӣ дар ҷаҳон харидорони зиёд дорад, соҳибкорони ватанӣ талош доранд ки бо бунёди корхонаҳои нав ва ворид кардани технологияи муосир маҳсулоти ватаниро бо тамғаи Made in Tajikistan дар хориҷи кишвар бештар муаррифӣ намоянд. мо имрӯз хеле хушҳол аз он ҳастем ки коргоҳи мо аз тарафи ҷаноби олии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расман ифтитоҳ гардид. коргоҳи мо ба мо имконият медиҳад ки 100 нафар бо ҷойи корӣ доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шаванд. иқтидори истеҳсолот бошад дар як шабонарӯз дар марҳилаи аввал 800 дона ҷинсҳоро, яъне шимҳои аз матои денимро ташкил медиҳад ва мо нақша дорем пай дар пай давра ба давра онро ба 1500 дона дар як шабонарӯз барорем. дар ин корхонаи навтаъсис занону духтарон ки 200 нафарро дар ду баст ташкил медиҳанд ба пора кардани матои навъи динем ва духти он машғуланд ва маоши хуб мегиранд. коргарону мутахассисони корхонаи дузандагии Лидер ашёи хомро аз корхонаҳои ватаниву хориҷӣ дастрас карда бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ имкон доранд ки дар як рӯз то 800 дона шим омода намоянд. сарвари давлат ба иқдоми соҳибкорони ватанӣ ва сифати маҳсулоти истеҳсол гардида ки пурра ба содирот нигаронида шудааст баҳои баланд доданд. ман 30 сол инҷониб дар ҳамин соҳа кор кардастам. шогирдони зиёд дорам. раҳмат ба сарвари давлатамон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкори инфиродӣ ки занон ва духтаронро ба кори нақс бо маоши хуб таъмин карда истодаанд. миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо занҳои хонашинро ба ҷои кори доимӣ бо маоши хуб ва шароити арзанда таъмин намуданд. дар оянда бо зиёд шудани талабот ба ин намуди маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон, муассисони корхона азм доранд ки ҳаҷми истеҳсолро дар заминаи қувваи кории мавҷуда қариб 1 баробари дигар зиёд намоянд. бо истифода аз 70 мошинаи дузандагӣ, коргарон ҳамарӯза маҳсулоти босифатро омода ва дар асоси талабот ба хориҷи кишвар содирот менамоянд. барои таъмини фаъолияти доимӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ҳамзамон дар боми бино панелҳои офтобӣ насб гардидааст ки дастгоҳҳои дузандагӣ аз онҳо нерӯи барқ мегиранд. дар коргоҳи мо панелҳои офтобӣ насб карда шудааст ки ин ба мо имконият медиҳад ки фаъолияти доимиро ба роҳ монем. ҳамаи дастгоҳҳои барқие ки дар инҷо ҳаст тавассути панелҳои офтобӣ барқе ки аз он истеҳсол карда мешавад истифода бурда мешавад. саноати сабук дар баробари дигар бахшҳои соҳаи саноат яке аз самтҳои афзалиятнок дар ҷодаи таъмини занону бонувон бо ҷои кор ба шумор меравад ва минбаъд низ дар доираи стратегия ва амалисозии ҳадафҳои солҳои рушди саноат 2022-2026 бунёду ба истифода додани чунин корхонаҳои муосир дар шаҳри Хуҷанд ба нақша гирифта шудааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ҳамчунин ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи инноватсионии Само оғоз бахшиданд. дар корхона наздик ба 60 номгӯи таҷҳизоти барқӣ аз ҷумла лампаҳои камасрафи диёдӣ, прожекторҳои диёдӣ, сутунпояҳо, таҷҳизоти таъминкунандаи қувваи муайяни барқ, камераҳои назоратӣ, радио бо дизайни миллӣ ва дигар намуди маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол карда мешавад. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи инноватсионии Само оғоз бахшиданд. самти асосии фаъолияти корхона истеҳсоли дастгоҳу таҷҳизоти гуногуни барқӣ буда дар доираи ҳадафи 4 миллӣ саноатикунонӣ бо сурати кишвар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдуманон Тошхоҷаев бунёд шудааст. зимни шиносоӣ бо раванди фаъолият ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар корхона дастгоҳу технологияи муосир ки тавлиди кишварҳои рушдёфта мебошанд насб карда шудааст. дар ин иншооти нави саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд зиёда аз 60 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд ки маоши онҳо аз 2 то 10 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. имрӯз шахсан барои ман рӯзи бисёр хушу хотирмон аст, зеро дар аввал пешвои маҳбуби миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро аз наздик дидам ки ин орзуи деринии ман буд ва баъдан дар ҳамин рӯз соҳиби ҷои кори доимӣ гардидам.
дар корхона наздик ба 60 номгӯи таҷҳизоти барқӣ аз ҷумла лампаҳои каммасрафи диёдӣ, прожекторҳои диёдӣ, сутунпояҳо, таҷҳизоти таъминкунандаи қувваи муайяни барқ, камераҳои назоратӣ, радио бо дизайни миллӣ ва дигар намуди маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол карда мешавад. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 10 000 дона таҷҳизоти гуногуни барқӣ буда раванди фаъолият бо риоя аз талаботи стандартҳои байналмилалӣ сурат мегирад. ҳолати коргоҳ ин асосан истеҳсоли сутунпояҳои светодиодӣ ва прожекторҳо, лампаҳои каммасрафи светодиодӣ. мо ҳаракат карда иқтидом гирифтем ки дар арифаи 35 солагӣ барои чаронкунӣ, равшанкунии кӯчаҳо, хиёбонҳо саҳми худро гузорем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорро дар амалӣ намудани яке аз ҳадафҳои стратегии давлат саноатикунонӣ бо сурати кишвар намунаи ибрат гуфтанд ва масъулинро барои васеъ намудани доираи фаъолият, таъмини сифати хуби истеҳсолот ва ба ин васила коҳиш додани ҳаҷми воридоти таҷҳизоти барқӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар саҳни иншоот намунаи маҳсулоти корхона ба намоиш гузошта шуд. солҳои соҳибистиқлолӣ дар кишвар ба рушди саноат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида корхонаҳои саноатии зиёде мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи пахтакори шаҳри Хуҷанд маркази савдо ва хизматрасонии Амидро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки ифтитоҳи маркази нави савдо ва хизматрасонӣ ба таъсиси 40 ҷойи кории нав замина фароҳам овард. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи як қатор иншоот дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки бо ҳадафи боло бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон бунёд шуданд, дар маҳаллаи пахтакори шаҳри Хуҷанд маркази савдо ва хизматрасонии Амидро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи шоиста аз 33-мин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ, роҳбари ширкати ватании Амид Саид Амон Исомаддинов сохта шудааст. шиносоӣ бо шароит ва сатҳи хизматрасонӣ дар иншооти тозабунёд ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки ифтитоҳи маркази нави савдо ва хизматрасонии Амид ба таъсиси 40 ҷойи кории нав замина фароҳам овард. шукр мекунам ки ман дар ватани худам дар назди пайвандонам, хешовандонам кор карда истодам ва зиндагиамон хуб аст ва ман дар дӯкони нонвойхона кор мекунам. як чанд намуд нонҳоро пешкаши мизоҷон мегардонем. ин ҳама пешравиҳо албатта аз истиқлолу озодӣ аст. аз шумораи умумии сокинони бо кор таъмин шуда 30 нафарро бонувон ташкил медиҳанд. тарҳи иншоот замонавӣ буда дар он маркази фурӯши маҳсулоти гуногун аз ҷумла хӯрокворӣ, лавозимоти рӯзгор, коргоҳи пухтани хӯрокҳои миллӣ, нонвойхонаи миллӣ ва аврупоӣ, маҳсулоти ширӣ, хӯришҳо, қаҳвахона, нуқтаи фурӯши маҳсулоти қаннодӣ ва дорухона мавҷуд мебошад. шукр ки бо талошу заҳмати пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама гӯшаву канори ватанамон рӯз аз рӯз ободу зебо гашта истодааст. кушодашавии маркази савдо ва хизматрасонии Амид низ албатта аз сиёсати ободгаронаи роҳбари давлат гувоҳӣ медиҳад. шахсан барои ман ифтихор аст ки пас аз кушодани ин иншооти бузург дар инҷо соҳиби кор шудам ва мо дар ин дорухона аксаран дорувории истеҳсоли ватаниро ба фурӯш гузоштаем ки ин ҳам бозгоии рушд ва пешрафти Тоҷикистон аст. бунёди иншооти нав имкон медиҳад ки сатҳи хизматрасонӣ ба сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд боз ҳам беҳтар гардад. соҳибкор ният дорад ки дар ояндаи наздик корро дар ду баст ба роҳ монад ва 20 нафари дигарро бо кор таъмин намояд. молу маҳсулоте ки дар маркази савдо ва хизматрасонии Амид ба фурӯш гузошта мешавад аксаран истеҳсоли ватанӣ буда дорои сифати баланд ва аз лиҳози экологӣ тоза мебошанд. бунёди анборҳои махсус, тарзи дуруст ва дар шароити хуб нигоҳдории маҳсулотро таъмин намуда имкони дар ҳама вақт дастрасӣ доштани сокинон ба маҳсулоти тозаву баландсифатро фароҳам меорад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо фаъолият ва имкониятҳои маркази савдо ва хизматрасонии Амид иқдоми соҳибкорро дар самти фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, вусъати корҳои ободонӣ ва рушди соҳа шоистаи таҳсин гуфтанд. ёдовар мешем ки ин 8-мин маркази савдо ва хизматрасонии Амид дар шаҳри Хуҷанд мебошад. дар маҷмӯъ дар 8 маркази савдо ва хизматрасонии Амид наздики 300 нафар бо шуғл таъмин шуда аз ин 150 нафарро бонувон ташкил медиҳанд.
در محله تیمورملک شهر خوجند با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کارگاه نو استحصال گوشت مرغ و حسیب شرکت سیحون به استفاده داده شد. کارگاه از جانب راهبر شرکت سیحون صاحبکار وطندوست سلیم جان جورایف به استقبال سزاوار جشن مقدس ملی 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده است. شرکت سیحون در ناحیه باباجان غفورов دارای فرمای پرنده پروری بوده. در آن 5 سیخ که هر کدام برای نگهبانی 15,000 سرچوجه پیش بینی شده است فعالیت میکند. ضمن معرفی امکانیت‌های کارگاه مذکور اطلاع داده شد که کارگاه در یک سال امکان دارد تا 420 تن گوشت مرغ را کارکرد نماید. برای پیشبرد کار با صفت در کارگاه از روی پالایها 50 نفر ساکن محلی به کار جلب شدند. در کارخانه برای پرورش و نگهبانی چوجه ها در سیخ‌ها تجهیزات معاصر صحوی نصب شده است. در صحن کارگاه نوبنیاد نوهای محصولات استحصال شرکت سیحون و کارگاه‌های دیگر ولایت نمایش داده شده محصولات بسته‌بند شده کارگاه‌ها معرفی گردید. طبق معلومات در ولایت سوخت زیاده از 60 فابریکه پرورش پرنده گوشتی فعالیت می‌کند. آمار نشان می‌دهد که در 8 ماه سپری گردیده از طرف این شرکت‌ها 4020 تن گوشت پرنده استحصال شده است. قابل ذکر است که صاحبکاران وطنی از دستگیری و امکانیت‌های فراهم آورده دولت برای رشد صاحبکاری در کشور هوسمند گردیده با بنیاد انشاءات تعیینات گوناگون در آبادی و پیشرفت وطن عزیز تاجیکستان صاحب استقلال سهم ارزشمند می‌گذارند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در محله تیمورملک شهر خوجند ولایت سوخت با فعالیت کارخانه دوزندگی تاجیکستان و کره جمعیت دارای مسئولیت محدود اوریون جی تکستایل شناس شده برای بنیاد مرحله دومی کارخانه سنگ اساس گذاشتند. کارخانه دوزندگی اوریون جی تکستایل با خرج 1 میلیون دلار آمریکایی در دایره تطبیق هدف 4 ملی صنعت کنونی با سرعت کشور بنیاد گردیده یکی از کلانترین کارخانه های صنعتی دوزندگی ولایت سوخت به حساب می رود. در کارخانه استحصال محصولات دوزندگی از جمله شیم و کاستوم، شیم های جینز، لباس های حربی و دیگر نوهای محصولات دوزندگی با طرح و اسلوب معاصر برآمده مانده شده است. ضمن معرفی محصولات کارخانه به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که حالا در کارخانه 500 متخصص محلی فعالیت نموده با نقلیات مخصوص خدمت رسانی و یک وقت خوراک تامین می باشند. مرحله دومی کارخانه دوزندگی تاجیکستان و کره با خرج 5 میلیون دلار آمریکایی بنیاد کرده می شود. در کارهای ساختمانی 100 متخصص محلی به کار جلب کرده می شوند. پس از انجام مرحله دومی کارخانه برای باز 350 ساکن محلی جای کاری مهیا گردد. مرحله دومی کارخانه به استقبال سزاوار جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد می گردد. پیشوای ملت در شهر خوجند همچنین بینای نوی شعبه طبی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت را مورد استفاده قرار داده با شرایط خدمترسانی معاصر در آن مهیا گردیده شناس شدند. بینای نو از 4 آشیانه و تخانه عبارت بوده 28 حجره کاری دارد که در آنها برای 20 کارمند طب شرایط مساعد کاری فراهم است. 9 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر خوجند بینای نوی شعبه طبی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت را مورد استفاده قرار داده با شرایط خدمترسانی معاصر در آن مهیا گردیده شناس شدند. بینای نوی شعبه طبی ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت از 4 آشیانه و تخانه عبارت بوده مساحت عمومی آن در یک جایگی با صحن حولی 8250 متر مربع را تشکیل می دهد. در عموم در بینای نوی شعبه طبی 28 حجره کاری موجود است که در آنها برای 20 کارمند طب شرایط مساعد کاری فراهم است. ضمن بازدید از امکانیت‌های این مؤسسه طبی به پیشوای ملت اطلاع داده شد که در آشیانه دوم و سوم شعبه 18 حجره طبابتی با 46 خط خواب موجود بوده. در یک وقت 46 نفر می‌تواند به طبابت استاسیونری فرا گرفته شود. در دوران استقلالیت حفظ سالمی اهالی کشور یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک حکومت جمهوری تاجیکستان قرار گرفت. طور پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همیشه تاکید می‌کنند در کشور صاحب استقلال ما سلامتی مردم بایگری دولت و جزء ترکیبی هدف‌های استراتژی آن دانسته شده است.
ғамхории пайвастаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҷузъу томҳои он махсусан маркази тиббӣ назаррас буд ки мо дар як муддати кӯтоҳ ба дастовардҳою имконоти беназир соҳиб шудем. бунёд ва ба истифодадиҳии бинои замонавии маркази тиббии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд далели гуфтаҳои болоист. мо аз як бинои замони шӯравӣ мерос гирифта ба як бинои муосири ҳозиразамон соҳиб гардидем ки назираш дар минтақа нест. зеро дар ин бинои навбунёд муосиртарин таҷҳизоти тиббӣ насб карда шуда бештарин шароити табобат муҳайё гардидааст. мо бори дигар ба пешвои муаззами миллат барои чунин ғамхорияшон миннатдории самимона изҳор дошта ба ватану миллат ва президенти мамлакат содиқона хизмат менамоем. дар тахонаи бино ошхона барои 20 нафар, ҳуҷраи озмоишгоҳи биохимиявӣ ва клиникӣ, ҳуҷраи акси рентгенӣ, ташхиси ултрасадо, сабти барқии дил ва ғайра мавҷуд мебошад. дар ошонаи якум дармонгоҳи шуъба ҷойгир шудааст ва аз ҳуҷраҳои кории маъмурият, табибони гӯшу гулӯ ва бинӣ, пӯст, асабшинос, бемориҳои дарунӣ, ҳуҷраи қабули беморон, ба қайдгирӣ, ҳуҷраи ҷарроҳӣ ва духтури дандон иборат аст. ошонаи чорум бошад аз ҳуҷраҳои маҳз, физиотерапевтӣ, табиатшифоӣ, муҳосибот, толори маҷлисӣ ва ҳуҷраҳои корӣ иборат аст. иттилоъ дода шуд ки сохтмони бинои нави шуъбаи тиббии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд моҳи марти соли 2023 оғоз шуда бо маблағгузории соҳибкори ватанӣ Ҷамшед Байзоев аз ҷониби ширкати Тоҷфилиссохтмон бунёд гардидааст. иқдоми соҳибкори ватанӣ аз ҷониби сарвари давлат намуна ва шоистаи таҳсин арзёбӣ гардид. ҳамчунин пешвои миллат ба корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба кормандони шуъба тавсия доданд то аз шароити фароҳамгардида мақсаднок истифода баранд ва барои беҳбудии саломатии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва собиқадорони соҳа талоши бештар намоянд. ишоате ки имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд дар ҳақиқат боиси рӯйбаландии мо табибон аст. акнун мо метавонем хизматрасонии дармонбахшии табобатии худро беҳтару хубтар иҷро кунем. 24 сол мешавад ки ман ҳамчун духтур дар ин маркази тиббии раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Суғд кору фаъолият дорам. вазифаи асосии мо табибон ҳамчун вориси сино пеш аз ҳама ҳизби саломатии инсон аст. дар баробари ин аз сабабе ки маркази тиббии раёсати вазорати корҳои дохила мо яке аз сохторҳои таркибии мақомоти корҳои дохила мебошад дар ҳолатҳои зарурии ӯҳдадории худро дар самти таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бар зидди кирдориҳои зиддиҳуқуқӣ низ мегузаронем. ман ва аҳли кормандони маркази тиббии раёсати вазорати корҳои дохила вилояти Суғд кӯшиш хоҳем кард ки баҳри ҳизб ва барқарор намудани саломатии на танҳо кормандони мақомотҳои корҳои дохила балки аҳолӣ низ самгузорӣ кунем. гуфтан зарур аст ки бинои пешинаи шуъбаи тиббии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ки аз соли 1997 дар кӯчаи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд фаъолият мебурд ба талаботи имрӯза мутобиқ набуд ва акнун кормандон дар бинои наву замонавӣ аз шароити муосири кору хизматрасонӣ бархурдор гардиданд. муассисаи мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои беҳтар гардондани вазъи беморхонаҳо ва татбиқи стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 бунёд шуда бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии тиббӣ таъмин гардидааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази савдо ва хизматрасонии Истиқлол авенюи шаҳри Хуҷанд бо ятимони кул аз шаҳру ноҳияҳои вилоят вохӯрӣ намуда ба онҳо тӯҳфаҳои арзишманд тақдим намуданд. зимни суҳбати самимӣ бо ятимон сарвари давлат изҳор намуданд ки дар сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ғамхории пайваста ба ятимону бепарасторон, оилаҳои ниёзманд, шахсони имконияташон
маҳдуд ва фароҳам овардани шароити зарурӣ барои ин табақаҳои аҳолӣ мавқеи меҳварӣ дорад. ба ятимон ки бо амри тақдир аз навозиши волидайн маҳрум монданд, дастархони идона ороста шуда, тӯҳфаҳои молию пулӣ, либоси мактабӣ, пойафзол, шириниҳо ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. дар мулоқот пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ятимон даъват ба амал оварданд ки бо истифода аз имкониятҳои фароҳам шуда бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда соҳиб илм шаванд ва бо касбу ҳунари худ фарди ватандӯсту ватандор гарданд. имрӯз аз соҳиб истиқлол гардидани Тоҷикистон 33 сол пур шуд. вобаста ба ин санаи барои миллату давлат муҳим дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои идона ороста шуданд. мардум бо истифода аз фазои орому осудаи ватани аҷдодӣ солгарди навбатии истиқлоли давлатиро дар сатҳи баланду шоиста таҷлил карданд. гузоришҳои ҳамкорони мо аз як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷараёни таҷлили ин ҷашн омода шудааст. мардуми фарҳангиву созандаю